ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи голос мигранта мебошад ва ман ҳабибулло қурбонов бо шумо ҳастам. дар ин навор оиди як-ду хабарҳое ки ба муҳоҷирон зиёдтар дахл дорад суҳбат мекунем. наворро ҳатман то охир тамошо кунед. ҳатман оиди автобуси чапашуда ки дар дохилаш 42 муҳоҷири тоҷик буд маълумот медиҳем ва ҳамчунин оиди паси панҷара рафтани 4 бародари тоҷик аз як оила. шумо дӯстони азиз, обуна шуданро фаромӯш насозед ва ман бошам пас аз як тавсияи хуб мавзӯъро оғоз мекунам. бачаҳое ки ҳуҷҷатҳояшон нодуруст буд ва метарсиданд ки аз хона берун бароянд, ҳоло бошад ҳамаи ҳуҷҷатҳояшон 100% дуруст аст ва онҳо ба ман занг зада миннатдории худро баён карданд. ширкати таксиҳои Муҳиддин кӯшиш карданд ва ҳамарӯза кӯшиш мекунанд ки ҳамин бачаҳоро соҳу саломат ба сарҳад бурда гардонида биёранд. ҳар касе ки сарҳадро беташвиш гузаштан мехоҳад, ман шуморо тавсия медиҳам ки ба ҳамин рақамҳои дар экран буда занг занед ва худо хоҳад соҳу саломат шуморо бурда ба сарҳад гардонида мебиёранд. додгоҳи шаҳри Хуҷанд муҳокимаи як коргари ширкати фурӯши билети ҳавопайморо шурӯъ кард, ки ба фиреби муштариён ва гаронтар аз арзиши воқеӣ фурӯхтани билет муттаҳам мешавад. бахтиёр ғаниёв, хазинадори ширкати Орион Трейдинг дар шаҳри Хуҷандро додситонҳо ба иттиҳоми фиреби муштариён ба ҷавобгарии ҷиноӣ кашиданд. ба иттилои додгоҳ, бахтиёр ғаниёв билети ҳавопаймои хатсайри Москав-Хуҷандро 3000 сомонӣ нарх дошт, ба 3480 сомонӣ ва 3200 сомонӣ фурӯхтааст. бубинед дӯстони азиз, яъне дар ҳама ҷо чунин ҳаст, чунин нафароне пайдо мешаванд ки чашм аъло мекунанд ба кисаи муҳоҷирон ва ҳар касе ин корро мекунад, як рӯз не як рӯз худованд ӯро нишон медиҳад ва ҳамчунин ба даст меафтад. моҳи август 2 муштарӣ аз ин кори ӯ ба мақомоти интизомӣ шикоят карданд ва Бахтиёр Ғаниев бар асоси даъвои онҳо боздошт шудааст. хазинадори Орион Трейдингро баъдан бо шарти то замони анҷоми тафтиш тарк накардани маҳалли зисташ озодаш карданд. билетҳои гарони ҳавопаймо яке аз масъалаҳои бисёр дарднок барои Тоҷикистон ва бахусус барои муҳоҷирон ба ҳисоб меравад, чун ҳар сол дар мавсими муҳоҷират дар баҳору тобистон қимати билети ҳавопаймо ба Русия бисёр гарон мешавад. танҳо дар маркази шаҳри Хуҷанд беш аз 10 ширкати дохилӣ ва намояндагии ширкатҳои Русия билети ҳавопаймо мефурӯшанд ки яке аз онҳо ҳамин Орион Трейдинг мебошад. ғуфрон Ғаниев, раҳбари ин ширкат, гуфтааст ки Бахтиёр Ғаниев писараш аст ва аз камтаҷрибагӣ ба чунин хато роҳ додааст. гуфтааст ки писараш камтаҷриба аст, аз бетаҷрибагӣ билети 3000 сомонаро 3480 сомон фурӯхтааст. ин дар ҳамон ҷо фикр мекунам дуруст намегирад. вай рафта нав системаи корамонро ёд гирифта омода буд. ман ӯро сафед карданӣ нестам, айби худаш ҳамин корро кард, акнун назди қонун ҷавоб медиҳад. фақат умедворам ки бо пардохти ҷарима аз ҷавобгарӣ озод шавад. барои ҷинояте ки Бахтиёр Ғаниев ба он муттаҳам мешавад, яъне фиреби муштариён ба миқдори калон, ҷаримаи бузург ва 2 соли зиндон пешбинӣ шудааст. пеш аз он ки пушаймон мешаведу ба зора мезанед, хубаш пештар фикр кунед ва дар ҳоле ки ҳоло мана ҳамин касир қарор дорад, масалан дар зиндон аст, намедонам дар ҷавобгӯӣ аст, хай ӯро ба шарти тарк накардани ватан ӯро озод кардаанд. ба ҳар ҳол аҳволаш хуб нест. пеш аз ин фикр кунед ки вақте шумо 480 сомон 300 сомон зиёдтӣ аз мардум пул мегиред, онҳо ҳам дар ҳамин аҳвол гирифтор мешаванд, яъне ки ғамгин мешаванд. на танҳо киссаи худро, фарзандони худро фикр кунед, балки дар ин ҷо шумо бояд ба ҳама як бошед, яъне муҳоҷиронро низ фикр кунед. онҳо худашон намедонам қарз карда билет мехаранд ва шумо бошад болоӣ аз онҳо боз 480 сомон 300 сомон 200 сомон дар пули билет монда мефурӯшед. ҳамон комиссионие ки ҳамон ширкатҳои билетфурӯшӣ ба шумо медиҳад барои шумо басанда аст. чаро боз болоӣ ба мардум ҷабр мекунед? шаби 17 сентябр тақрибан соатҳои 2 шаб дар Алтайский край, Мамонтовский район, ронандаи 52-солаи автобус аз уҳдаи идораи автобус набаромада автобусро чапа мекунад. дар дохили ин автобус 42 нафар шаҳрвандони Тоҷикистон буданд. дар натиҷаи садама 15 нафараш зарар диданд. ба зарардидагон ёрии аввалин расонида шуда ба ҷароҳатҳои гуногун онҳоро зуд ба наздиктарин беморхона бурданд ва хушбахтона аз 15 нафари зарардида ягонтоаш барои бистарӣ шудан дар беморхона зарурат надошт.
бо ба дастамон расидани маълумоти бештар роҳиди ин ҳодиса шуморо ҳатман огоҳ мекунем. мақомоти интизомии Русия 9 шаҳрванди Тоҷикистон аз ҷумла 4 узви як оиларо бо иттиҳоми сохтакорӣ ва истеҳсоли нӯшокиҳои тақаллуби спиртӣ дастгир карданд. Раҷабалӣ Ҳалимов, сокини деҳаи Ноҷии Боло дар ноҳияи Ҳисор, ба Радиои Озодӣ гуфт, ки фарзандонаш Саёдвалӣ Ҳалимов, Фирӯзи Раҷабалӣ, Наврӯз Ҳалимов ва Наҷмиддин Раҷабзода рӯзи 4 сентябр дар шаҳри Перм дастгир шуданд. фарзанди калонии Саёдвалӣ 29 сола ва соҳиби 2 фарзанд аст. 9 нафарро дастгир карданду 2 нафари дигарашон ҳам бародарон ва ҳамсояи мо ҳастанд. дӯстони азиз, бубинед, ки аз як кӯча, аз як оила 4 нафар, аз як оилаи дигар 2 нафар ва як нафари дигар аз чанд оилаи дигар, хулоса 9 нафарро дастгир карданд. муфаттишон мегӯянд, ки онҳо ба истеҳсоли машруботи тақаллубӣ машғул буданд, яъне онҳо арақҳои қалбакӣ фалшивӣ тайёр мекарданд, ки ҷиноят аст ва мардумро бемор мекунад. вакилон мегӯянд, афроди зери ҳимояи онҳо бар асоси қисми 1 моддаи 327 кодекси ҷиноии Русия ба истеҳсоли маҳсулоти тақаллубӣ, яъне қалбакӣ муттаҳам мешаванд, ки барои он то 12 соли зиндон ҷазо таъин шудааст. дӯстони азиз, биёед давомашро ман ба шумо мегӯям ва шумо ҳоло фикрҳои ҳамаи шумо дигар хел мешавад. яъне ин бародарон дар ҳақиқат ягон хел ширкати арақбарорӣ надоштанд. онҳо дар он ҷо ҳамчун мерӯфтанд, он ҷоро тоза мекарданд, дар он ҷо ҳамчун ба русӣ гӯем грузчик кор мекарданд, бор мекашиданд. ба гуфтаи Раҷабалӣ Ҳалимов, маъмурони милисияи шаҳри Перм дар умум 17 нафарро, ки дар коргоҳи истеҳсолии машрубот кор мекарданд, дастгир карданд. ба гуфтаи ӯ, раҳбарони коргоҳ шаҳрвандони Русия буда ва дар боздошт ҳастанд. дидед дӯстони азиз, дар ин ҷо сардорҳояшон русҳо ҳастанд, дар он ҷо аз Кавказ ҳастанд, грузинҳо ҳастанд, осетинҳо ҳастанд, ки одамони асосӣ буданд, яъне мутахассисҳое буданд, ки дар он ҷо арақ месохтанд, дигар корҳоро мекарданд. хулоса онҳо худашон мутахассис доштанд, ки арақ омехта мекарданд. бачаҳои мо фақат ба боркашӣ, фаррошӣ, ҳамин хел корҳо машғул буданд. онҳо намедонистанд, ки ин коргоҳи истеҳсоли машрубот ғайриқонунӣ аст ва дар давоми суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфтааст, ки фарзандонаш дар ин коргоҳ аз аввали сол кор карда истодаанд ва танҳо моҳи 1 маош гирифтанду то ҳозир бо ваъдаи маош кор карданд. яъне аз аввали сол то ҳозир фарзандонаш ҳамагӣ 1 бор маош гирифтанд. раҳбарони онҳо осетину гурҷиҳо ҳастанд. агар онҳо омада ба гардан гиранд ва гӯянд, ки ин бачаҳо коргарони мо буданд, вале намедонистанд, ки ин коргоҳ ғайриқонунӣ аст, инҳоро ҷавоб медиҳанд, лекин онҳо ба гардан намегиранд, мегӯяд падари ин 4 нафаре, ки аз як оила ба ҳабс гирифта шудааст, Раҷабалӣ Ҳалимов. бар асоси ҳукми додгоҳи ноҳияи индустриалӣ дар шаҳри Перм, шаҳрвандони Тоҷикистон бояд то 2 моҳи дигар ва то замони анҷоми тафтишот дар боздошт бимонанд. ва гуфти падари муҳоҷирон ба гузашти 2 ҳафта то ҳозир ба ӯ иҷоза надоданд, ки фарзандонашро бубинад ва аҳволашонро бипурсад. ӯ ба бегуноҳии фарзандонаш бовар дорад ва мегӯяд онҳо дар воқеъ ин корро накарданд, на спирт рехтанд, на арақро омехта карданд. онҳо худашон мутахассис доштанд аз байни осетинҳо. дар Русия бештар аз 1 миллион нафар аз шаҳрвандони Тоҷикистон кору иқомат мекунад ва садҳо нафар ҳам ба иттиҳоми гуногун дастгир ва зиндонӣ мешаванд. аммо кам аст ва қариб чунин нест, ки 4 бародар аз як оила ва 8 сокини як маҳалла якбора дастгир мешаванд. ин буд дӯстони азиз якчанд хабарҳое, ки ба дасти мо расид ва мо пешкаши шумо кардем. ҳатман дӯстони азиз, обуна шавед дар шабакаи мо, то ин ки аз минбаъда хабарҳои мо огоҳ бошед. ба ҳамаи шумо саломатӣ, барори кор мехоҳам. ҳатман наворо падилица кунед ба ёру дӯстони худ, то ин ки онҳо ҳам бубинанд. лайк гузоштанро фаромӯш насозед ва хайр то наворҳои оянда.